Ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбати барномаи иттилооти ахборо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоем. дар студия Наргиз Шарифзода. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Файзов. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Файзов Ёдгор Доёрович аз вазифаи раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Хоруғи Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Мирзонабот. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Мирзонабот Алишер Худоберди бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Хоруғи Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. Қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 ноябри соли 2021 дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Назарзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Назарзода Ризо Шодӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси суди ноҳияи шаҳритӯзи вилояти Хатлон озод намудани Зуҳуриён. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Зуҳуриён Холмурод Абдулло бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судия будан аз вазифаи раиси суди ноҳияи шаҳритӯзи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Мирзонабот. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Мирзонабот Алишер Худоберди иҷрокунандаи вазифаи раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғи Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Назарзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Назарзода Ризо Шодӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғи Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. Қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 ноябри соли 2021 дар бораи директори муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ таъин намудани Саттори. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саттори Далер Абдумансур директори муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва вазорати корҳои дохилӣ ба вазифаҳои масъул таъин гардиданд барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. дар мувофиқа бо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муовини раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Амирбекзода Назира аз вазифа озод гардида ба ин вазифа Асламшоева Нилуфар Давлятназаровна таъин гардид. мутобиқи моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи милитсия Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохтори марказии вазорати корҳои дохилӣ, шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва сардорони воҳидҳои дастгоҳи марказии вазорат тағйироти кадрӣ намуданд. зимни мулоқот Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кадрҳои ба вазифаҳои масъулиятнок таъин гардида дастур доданд ки дар чаорчӯбаи қонунҳои амалкунанда ва оинномаҳои хизматӣ фаъолият намуда бар зидди ҳама гуна ҷиноят ва қонуншиканӣ мубориза баранд. бо дар назардошти авзои печидаву мураккаб ва пешгӯинашавандаи минтақа таҳдиду хатарҳои фаромиллӣ, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткории муташаккил дар таъмини амнiyatu суботи кишвар бо масъулияти баланд муносибат намоянд.
дар замони ҷонишавӣ донистани забонҳои хориҷӣ ва истифодаи технологияи муосир муваффақияти ҳар як роҳбар ба ҳисоб рафта. Дар пешгирӣ ва мубориза алайҳи терроризм, экстремизм, қочоқи маводи мухаддир, силоҳ ва маблағгузории гурӯҳҳои ҷинояткории экстремистӣ нақши муассир дорад, таъкид намуданд пешвои миллат. дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ пешгирӣ аз содиршавии ҳама гуна ҷиноят ва боло гузоштани манфиатҳои давлату миллат аз дигар манфиатҳо аз мавзӯъҳои асосии суҳбат буданд. ҳар кадоми шумо кадрҳои ҷавону ояндадор ҳастед, таҷрибаи корӣ доред ва ҳамчун мутахассисони касбӣ шинохта шудаед. бо мардум робитаи наздик дошта бошед то дар ҷомеа соҳиби эҳтирому обрӯ гардед, таъкид намуданд сарвари давлат дар фарҷоми мулоқот. идомаи ахбор. дар робита ба баррасии гузориши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба иҷрои тавсияҳои давлатҳои аъзои шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон тибқи расмиёти шарҳи универсалии даврӣ барои солҳои 2017-2020 дар иҷлосияи 39-уми шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон дар вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон видеоконференсия баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо. 4 ноябри соли 2021 доир ба баррасии гузориши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба иҷрои тавсияҳои давлатҳои аъзои шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон тибқи расмиёти шарҳи универсалии даврӣ барои солҳои 2017-2020 дар иҷлосияи 39-уми шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон дар шакли маҷозӣ дар бинои вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи видеоконференсионӣ баргузор гардид. ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи дастгоҳи иҷроияи Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарони аввали вазоратҳои корҳои хориҷӣ, корҳои дохилӣ, фарҳанг, маориф ва илм, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаҳои кор бо ҷавонон ва варзиш, дин, танзими анъана ва ҷашну маросим, кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндаи прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар кори ин ҷаласа иштирок намуд. зимни баррасии гузориш аз ҷониби давлатҳои аъзои шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон, дастовардҳо ва ислоҳот дар самти баробарии гендерӣ, пешгирии шиканҷа, озодии воситаҳои ахбори умма, вазъи ҳуқуқии муҳоҷирони меҳнатӣ, таҳсилот, озодии эътиқод ва дигар масъалаҳо саволҳо дода шуд. аз ҷониби ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамаи саволҳо ҷавобҳои дахлдор дода шуда, вобаста ба пешрафту навгониҳо ва ислоҳоти фарогир дар Тоҷикистон зери роҳбарии Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маълумоти муфассал пешниҳод гардид. аз ҷумла таъкид карда шуд ки новобаста аз таъсири манфии равандҳои сиёсиву иқтисодии ҷаҳон ва минтақа, паёмадҳои бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои охир рушди устувор ва суръати баланди афзоиши иқтисодӣ таъмин гардид. дар натиҷаи амалисозии тадбирҳои таъхирнопазир аз ҷониби ҳукумати мамлакат устувории нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ таъмин гардида, дар самти беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ тамоилҳои мусбат нигоҳ дошта шуданд. аз соли 2016 то соли 2019 афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳисоб миёна 7% солона ва дар нимсолаи якуми соли 2021 афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 8.7%-ро ташкил дод. даромади пулии аҳолӣ 2.1 маротиба музди меҳнати номиналӣ 1.5 маротиба зиёд гардид. вобаста ба нақш ва аҳамияти фармони Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 июни соли 2020 дар бораи пешгирии таъсири бемории сироятии COVID-19 ба соҳаҳои иҷтимоӣ ва иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгирии соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти мамлакат ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи COVID-19, инчунин дигар тадбирҳои андешидашуда маълумоти муфассал пешниҳод карда шуд. ҳамчунин тадбирҳо вобаста ба амалишавии стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, барномаи миёнамуҳлати рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, консепсияи сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2028, барномаи таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2030 ва дигар ҳуҷҷатҳои банақшагирии стратегии кишвар ба давлатҳои аъзои шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон муаррифӣ гардид. аз ҷониби ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид карда шуд ки Тоҷикистон уҳдадориҳои байналмилалии худро дар сатҳи баланд ва талаботи муқаррар гардида, инчунин дар доираи ҳадафҳои башардӯстона иҷро карда, мунтазам дар ин самт тадбирҳои муассир ва амалӣ андешида истодааст.
ёдовар мешавем ки шаҳри универсалии даврӣ яке аз василаҳои муосири натиҷагирии вазъи эҳтиром, риоя ва ҳифзи ҳуқуқи инсон ба шумор рафта, нисбат ба 193 давлати аъзои Созмони Милали Муттаҳид татбиқ мегардад. расмиёти номбурда 15 марти соли 2006 дар асоси қадномаи Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид бо баробари таъсис ёфтани Шӯрои Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон ташкил шуда, ҳар як кишвар дар доираи он оид ба вазъи иҷрои уҳдадориҳои байналмилалии марбут ба ҳуқуқи инсон дар 4.5 сол як маротиба гузориш пешниҳод менамояд. ҷумҳурии Тоҷикистон бори нахуст гузориши миллии худро соли 2011 аз рӯи расмиёти мазкур ба Шӯрои Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон манзур намуда буд. гузориши сеюми ҷумҳурии Тоҷикистон бо муваффақият баррасӣ гардида, корҳо дар ин самт минбаъд низ идома дода мешавад. дар асоси Конститутсия таъмин намудани соҳибихтиёрӣ, истиқлолу озодӣ ва тамомияти арзии кишвар вазифаи асосии давлат буда, тағйирнопазир будани шакли идораи кишвар, моҳияти демократӣ, ҳуқуқбунёду дунявӣ ва иҷтимоии давлат ҳамчун меъёрҳои пойдору устувории он эътироф гардиданд. 6 ноябри соли 2021 аз қабул гардидани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистони соҳиби истиқлол 27 сол сипарӣ гардид ки дар ин санади олии ҳуқуқӣ инсон ва ҳуқуқу озодиҳои ӯ арзиши олӣ доранд. гузориши хабарнигорони мо. бахшида ба 27-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ноқили талко бо иштироки роҳбарият ва ҳайати кормандони ширкат, инчунин намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ва масъулони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. иштирокдорони ҷамъомади тантанавӣ оид ба нақши Конститутсия ҳамчун санади олии ҳуқуқӣ ва рушди қонунгузории ҷумҳурӣ дар асоси он андешаронӣ карда, иброз намуданд ки Конститутсия дар таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ ва рушди давлатдории навини тоҷикон саҳми беназир дошта, бозгӯи иродаи воқеии мардуми шарафманди Тоҷикистон дар эъмори ҷомеаи ҳуқуқбунёд аст. Конститутсия таъминкунандаи волояти қонун буда, дар асоси он дигар санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ қабул ва мавриди амал қарор мегиранд. таъкид шуд ки 6 ноябри соли 1994 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи райпурсии умумии халқӣ қабул гардид ки дар таърихи давлатдории навини тоҷикон санаи пурифтихор ва таърихӣ маҳсуб мешавад. ин ҳуҷҷати тақдирсоз дар даврони соҳибистиқлолӣ пеш аз ҳама ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро арзиши олӣ эътироф намуда, вазифа ва уҳдадориҳои асосии инсон ва шаҳрвандро аз рӯи адолати иҷтимоӣ муайян намуд. дар чорабинии ҷашнӣ оид ба таърихи таҳия ва қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозирин суханронӣ намуда, талошҳои созандаи пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷиҳати таҳия ва қабули Конститутсия ба таври васеъ шарҳу тавзеҳ доданд. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ифодаи мақсад ва инкишофу пешравии давлату давлатдории муосири тоҷикон омили асосӣ гардида, дар дигаргунсозии муносибатҳои сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии ҷомеа бағоят нақши муҳим дорад. бо дар назардошти ин метавон гуфт ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон шиноснома ва бахтномаи миллати сарбаланди тоҷик аст. имрӯз бахшида ба 27-солагии қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Кумитаи марказии ташкилоти мададгори мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. зимни чорабинии тантанавӣ роҳбарияти Кумитаи марказии ташкилоти мададгори мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуд ки яке аз дастовардҳои пурарзиши замон қабули аввалин Конститутсияи кишвари соҳибихтиёри мо мебошад ки бо талошу заҳматҳои асосгузори солҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардид. дар чорабинӣ нотиқон зикр намуданд ки аввалин Конститутсияи Тоҷикистони соҳибистиқлол инъикосгари эҳтироми миллати сарбаланди тоҷик ба қудрати қонун ва танзими муносибатҳои гуногунҷанбаи ҷамъиятӣ дар асоси такя ба механизмҳои қонунӣ ва ҳуқуқӣ мебошад. идомаи ахбор. пахтакорони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар бештар аз 2 солаи охир нахустин бор дурнамои истеҳсоли пахтаро иҷро намуданд. аҳли заҳмати ноҳия қариб 20 000 тонна ашёи хом истеҳсол карданд ки ҳосилнокии миёнаи пахтазор 22 центнериро ташкил медиҳад. гузориши Абдурозиқи Азиз аз вилояти Хатлон.
пахтакорони ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ дурнамои 3 соли ашёи хомро 100% иҷро карданд. Дар ҳудуди вилояти Хатлон сеюмин ноҳияи пахтакор аст ки аз иҷрои дурнамои пешбинишуда мужда мерасонад. аҳли заҳмати ноҳияи ба номи абдураҳмони ҷомеъ бештар аз 18 000 тонна маҳсулоти пахта истеҳсол карданд ки ҳосилнокии миёна бештар аз 22 сентнериро ташкил медиҳад. дар иҷрои дурнамои пешбинишудаи пахта кишоварзони ҷамъиятҳои деҳоти Яккатут, Иттифоқ, Калини, Дӯстӣ ва 50-солагии Тоҷикистон ҳиссаи арзанда гузоштанд. ҷамъияти деҳоти Яккатут 1644 гектар пахта коридагӣ буд. То ҳамин рӯза 3757 тонна нақшаи дурнаморо ба иҷро расондем. дар байни ноҳия якумин шуда дурнаморо иҷро кардем. 3757 тонна супоридем. дар ҷамъияти деҳоти қадриддин Ғиёсов ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ ин сол дар майдони 1323 гектар кишти пунбадона гузаронда шуд ва аз моҳҳои сентябр, аз аввалҳои моҳи сентябр сар карда бонучини ҳосили пахта сар шуда то имрӯз нақшаи пешбинишуда аз рӯи дурнамо пурра иҷро карда шуд. соли равон кишоварзони ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ бо истифода аз обу ҳавои мусоид пахтаи хуб парвариш карданд. дар давоми рӯидани ҳосил тамоми технологияи парвариши зироат риоя карда шуда обу ғизодиҳӣ ва мубориза бар зидди ҳашарот тибқи талаботи соҳа ба роҳ монда шуд. дар дурнамои 3 соли пахта саҳми хоҷагиҳои калони пахтакорӣ низ муҳим арзёбӣ мешавад. ҳосилноки пахта то имрӯз 33 сенер ҳосил гирифтем. ҳосил ҳозир ҳаст то ният дорем то 38-40 сенера бурасонем. чанд соли охир аст ки кишоварзони ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ аз тухмиҳои аълосифати туркӣ ва тоҷикӣ истифода мебаранд. таҷриба собит намуд ки дар баъзе мавридҳо аз ин нави тухмиҳо то 50 сентнерӣ ҳам ҳосил гирифтан имконпазир аст. дар оростани хирмани қариб 20 000 тоннагии ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ сокинони ноҳия ва ташкилоту муассисаҳо низ дар рӯзҳои истироҳатӣ ба деҳқонон кӯмак расониданд. кишоварзони ноҳия дастранҷи хешро дар 2 корхонаи коркарди қабули пахта ворид карда даромади хуби иқтисодӣ ба даст оварданд. имсол бо қимат шудани арзиши пахта дар бозори ҷаҳонӣ корхонаҳои саноатии пахтаи деҳқононро ба ҳар тонна бештар аз 10 000 сомонӣ пардохт намуда ба ҳамин васила ҳавасмандии пахтакоронро бештар гардониданд. дар ноҳияи кӯшониён низ деҳқонон ба фатҳи қуллаи мурод наздик мешаванд. беш аз 95% дурнамои пешбинишуда таъмин гардида калонтарин ҷамъиятҳои пахтакор нақшаро иҷро карданд. дар ҷамъияти шаҳраки бохтариён ҳар сол қариб 7000 тонна тиллои сафед ҷамъоварӣ карда мешавад. имсол низ аҳли заҳмати хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Файзалӣ Саидовӣ назди ҷамъияти саҳомии кушодаи рисандаи шаҳри Бохтар ният доранд ки бештар аз 30% дурнамои ноҳияи кӯшониёнро таъмин намоянд. ҷамъияти шаҳраки бохтариён дар майдони 3165 гектар кишти пунбадона гузаронданд. асосан дар ин ҷамъият яке аз хоҷагиҳои калонтарини ноҳия ин ҷесекаи рисандаи Хатлон ва ширкати Водии Зарин дар заминҳои ҷамъият кишти пахта гузаронданд. имсол аз боду ҳавои хуби имсола деҳқонони ҷамъият хуб истифода бурда ба хирмани хоҷагӣ 7197 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд. дар хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Файзалӣ Саидовӣ назди ҷамъияти саҳомии кушодаи рисандаи шаҳри Бохтар дар ҳамоҳангӣ бо мутахассисони чин тухмиҳои баландҳосили хитоиро парвариш карда акнун аз уҳдадорӣ бештар пахта ҷамъоварӣ мекунанд. сарпарасти хоҷагӣ дар ҳар як 10 рӯза ҳавасмандии чинакчиёнро ба роҳ монда аз 500 то 1500 сомонӣ мукофотпулӣ тақдим мекунанд. дар ҷамъияти деҳоти Заргар низ 99% дурнамои пешбинишудаи маҳсулоти пахта иҷро гардидааст. ҷамъияти деҳоти Заргар ноҳияи Қушониён мувофиқи дурнамо 6666 тонн пахта истеҳсол кардем. барои дурнамода баромадан мо 50-60 тонни дигар мондаги нақшаи дурнаморо ба ҷо меорем. ҳамин гуна рӯзҳои наздиктарин кишоварзони ноҳияи кӯшониён низ аз иҷрои дурнамои имсолаи пахтасупорӣ мужда мерасонанд. дар ин ноҳияи калони пахтакор бештар аз 25600 тонна пахта истеҳсол карда мешавад. Абдурозиқи Азиз, Убайдуллои Қодир, Вилояти Хатлон, Ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.